рушди иқтисоди рақамӣ ва марҳила ба марҳила беҳсозии сифати хизматрасонӣ дар бахшҳои муҳими иқтисодиёт яке аз ҳадафҳои калидӣ маҳсуб мешавад. Дар ҳамоиши имрӯза коршиносони масоили иқтисодӣ ва омӯзгорон вобаста ба мавзӯи ташаккул ва рушди фаъолияти гумрукӣ дар шароити иқтисоди рақамӣ фикру андешаҳои судмандро пешниҳод намуданд. таъкид шуд ки мақомоти гумрук чун дигар сохторҳои давлатӣ баҳри таъмини иҷрои як қисми даромади бюҷети давлатӣ, ҳифзи амнияти иқтисодӣ, мубориза бар зидди муомилоти ғайриқонунӣ, маводи нашоавар, мамнун эълон доштани вуҷуди адабиёти ифротгароӣ, танзими тиҷорати хориҷӣ ва пешгирӣ аз содироти осори арзишманди таърихию фарҳангӣ саҳми босазо дорад. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти рақамикунонии иқтисодиёти кишвар муассир меандешад. То имрӯз аз ҷониби ҳукумати кишвар дар самти рақамикунонии соҳаҳои муҳими иқтисодиёт аз ҷумла соҳаи гумрук тадбирҳои зарурӣ амалӣ шуд ва ҳоло дар ин самт корҳо мувофиқи лоиҳа идома дорад. шароити имрӯзаи иқтисодиёти ҷаҳон талаб менамояд ки барои беҳтар намудани вазъи соҳаҳои иқтисоди миллӣ доир ба истифодаи самаранокии захираву иқтидорҳои молиявӣ, истеҳсолот ва пешбурди сиёсати самаранокии молия ва қарз, риояи қатъии низоми истифодаи сарфаркоронаи маблағҳои бюҷетӣ, таъмини амнияти озуқаворӣ, дастгирӣ ва ҳимояи истеъмолкунандагони ватанӣ, тақвияти иқтидорҳои содирот, бахусус фароҳам овардани шароити мусоид барои рушди соҳибкорӣ аз ҷониби ҳукумат тадбирҳои иловагӣ андешида мешавад.